ясмина алидодова як овозхони навраси тоҷиктабори муқими дубай дар мусобиқаи овозхонии телевизионӣ аз миёни 1500 нафар шомили шашгонаи беҳтарин шудааст. ин мусобиқа абарситораи овозхонии осиё ном дошта 7 ноябри соли равон дар шаҳри мумбаи ҳиндустон баргузор шудааст. ясмина ҳамроҳ бо як наврас аз филиппин таронаи муштарак иҷро карда сазовори баҳои баланди доварон мегардад. дар шашгонаи беҳтаринҳо ба ҷуз ясмина теҷасванӣ ва шрея аз ҳиндустон, Иян Крис аз Филиппин, Шивҳари аз Баҳрайн ва Саид Ҳасан аз Бангладеш ворид гардиданд. дар ин мусобиқа аз кишварҳои Ховари Миёна ва Осиёи Ҷанубӣ ширкат карданд ва Шафқат Амонат Алӣ, шаҳрванди Покистон, онро доварӣ кардааст. абарситораи овозхонии Осиё аз сӯи телевизиони ZTV-ии Ҳиндустон пешниҳод мешавад ва яке аз барномаҳои пурбинандаи телевизионӣ шинохта шудааст. महंगा पड़ेगा ये जिसका मलाएगा ऊपर से घर